парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. пас аз соҳибистиқлол гардидани Тоҷикистон дар 9 сентябри соли 1991 дар иҷлосияи 16 Шӯрои Олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 1992 масъалаи қабули парчами Тоҷикистон ба роҳ монда шуд. тоҷикон дар таърихи гузаштаи худ ва дар давраҳои гуногуни он дорои парчамҳои худ буд, аммо ин парчами дар соли 1992 қабул гардида ин парчами навини тоҷикон аст. ҳамин буд ки соли 2007 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид. бояд зикр намоем ки боби дуюми ин қонун парчам ном гирифтааст. рӯзи қабули парчами ҷумҳурии Тоҷикистон ба 24 ноябри соли 1992 рост меояд, ки аз 3 ранг иборат аст: сурх, сафед ва сабз. тоҷи дар парчам буда рамзи тамаддунофарии тоҷикон ва тоҷдории онҳост. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи истиқлолият, осоиштагӣ ва ваҳдати миллист. соли 2011 баландтарин пояи парчам дар ҷаҳон дар Тоҷикистон бунёд гардид, ки он 165 метр баландӣ дошт, ки он ба рекордҳои Гиннес шомил гардид. ин парчам дар маркази пойтахти маҳбубамон шаҳри Душанбе аст. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ифтихори миллии ҳар як тоҷику тоҷикистониро зиёд менамояд.